салом тамошобинони азиз, ман мехоҳам як қиссаи пандомезро ба шумо нақл кунам. Пеш аз ҳама мехоҳам ба саҳифаи ман обуна шавед, подписатсия кунед, лайк гузоред ва фикру андешаҳоятонро дар комментария нависед. ду марди нобино дар як роҳе ки зани подшоҳ мегузашт нишаста гадоӣ мекарданд. вақте ки зани подшоҳ мегузашт, якеашон мегуфт: худовандо, маро аз фазли худ бениёз бигардон. дигаре бошад мегуфт: худоё, маро аз фазилати зани подшоҳ бениёз бигардон. зани подшоҳ овоз ин ду гадоро шунида, ба шахсе ки фазли худоро талаб мекард 2 дирҳам ва ба шахсе ки фазилати зани подшоҳро талаб мекард ҳар рӯз як мурғи бирён дар дохилаш 10 динор мефиристод. соҳиби мурғи бирён ҳамарӯза мурғи бирёнро ба гадое ки 2 дирҳам мегирифт мефурӯхт, вале хабар надошт ки дар дохили мурғ 10 динор аст. аз байн 10 рӯз гузашт. зани подшоҳ назди шахсе ки фазилати ӯро мехост омада гуфт: оё фазилати ман туро бениёз нагардонид? гадо гуфт: чаро? зани подшоҳ гуфт: дар ин 10 рӯз барои 200 динор мефиристодам. гадо гуфт: не, балки бароям як мурғи бирён мефиристодӣ ва ман онро ба 2 дирҳам ба ин гадо мефурӯхтам. зани подшоҳ хандида гуфт: ту ки аз фазилати ман хостӣ, худованд туро маҳрум сохт ва рафиқат бошад аз фазли худо хост. худованд ӯро бениёз гардонид. тамошобинони азиз, ибрат аз ин қисса ҳамин аст ки он чизе ки мехоҳед аз худо талаб кунед. шахсе ки такя ба мардум мекунад хор мегардад. шахсе ки такя ба моли худ мекунад молаш кам гардад. шахсе ки такя ба илми худ мекунад гумроҳ гардад. шахсе ки такя бар худ мекунад малол гардад. вале шахсе ки ба ҷонофарини пок такя мекунад ҳаргиз хору зор, гумроҳ ва малол намегардад. ҳамеша такя бар худованд кунед.